Олимои фазл дараҷаи бузург дорад, ки имрӯз бисёре аз инами бародарон нақл мекунем, ӯ қасар кор надорем. Мебинӣ як фосиқ, як фоҷира просмотрша дар интернет мебинӣ миллионай, миллион, чанд миллион ҳамун як кори фисқи фуҷура тамошо мекунад, чанд миллион одам. Аммо як амри маъруф наҳи мункар бошад, ки ҳам дунёш обод мешавад, ҳам охиратш обод мешавад, ҳам ҳамин амри маъруф наҳи мункар чӣ мегӯяд? Падарта эҳтиром кун, модарта эҳтиром кун, ҳамсарта эҳтиром кун, фарзандота тарбияи хуб кун, ҷинояткор наша, фосиқ наша, фоҷир наша. Ҳамин суханҳоро мебинӣ чанд ҳазор, аммо дар фисқи фуҷур мебинӣ миллион. Ҳамун аст, ки пештара бузургон мегуфтанд, ки дар ахири замон ҳамин хел рӯзҳову солҳое меояд, ки ҳазорҳо сум мета мардум дузаха мехараву дар як сум биҳишта намехарад. Агар шумо аз рехтани мӯи сар ё ин ки аз беришӣ, аз лоғарӣ, беиштиёӣ будан, аз вазни нолозима, простатит, дарди дил, дарди гурда, дарди меъда ва ё ин ки хунугирифтагии рӯдаҳо азият мекашед, пас бо ин рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, каме аз бемории худ маълумот диҳед. Доруҳои гиёҳи лозимаро ба шумо ширкати Шифофармо тавсия медиҳад. Алайҳи вассалам ба ҳама умматош то рӯзи қиёмат огоҳ кард ва гӯшзад кард, ки шумои уммати муҳаммадтон ба якҷоягӣ аввалан ин ки олим бошем. Олим, албатта, ки мартабаи олим ӯ қадар баланде ҳаст, ки ҳам Худо дар Қуръон «والذين أوتوا العلم درجات» Худо дар Қуръон баён мекунад: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Аҳли зикра шумо суол кунед ва агар чизеро намедониста бошем. Аҳли зикр яъне уламо ҳастанд. Хеле хеле васфаш дар Қуръон омадааст, дар ҳадисҳо ку бениҳоят ҳадисҳои зиёд ҳастанд барои уламо, ки Паямбари Худо баён кардагӣ аст. Ҳабиби Худо мегӯяд ба умматаш: аввалан ки шумо олим бошед. Яъне олим касе ки тарси Худо дар вуҷудаш дорад. Ҳар касе ки тарси Худо дар вуҷудаш дошта бошад, ӯро олим гуфта мешавад, новобаста ки аз илми бисёр. Чунки ин сухани ман нест, балки сухани Аллоҳи Зулҷалол аст, ки «إنما يخشى الله من عباده العلماء». Аз ҳама бандагони тарсноктар ба сӯи Парвардигор бандагоне ҳастанд, ки ҳастанд ва уламо ҳастанд. Уламо аз Худо метарсанд, тарси Худо доранд. Ҳазрати Аби Умомаи Боҳилӣ رضي الله عنه, саҳобаи ҷалилулқадри Паямбар صلى الله عليه وسلم, дар ҳадис баён мекунад, ҳадиси Муслим, ки يحشر يوم القيامة عالم وزاهد فيقال للعالم فيقال للزاهد ادخل الجنة ويقال للعالم قف حتى تشفع للناس. Дар рӯзи қиёмат, мегӯям, уламо ва зоҳидора маҳшур гардонда мешавад. Як қисмат машоиху, масалан, бузургову шайхову суфиёву иное ки умрро ба ибодат гузаронданд, аз ҳарому аз макрӯҳ парҳез доштанд, доимо ишқи Худо доштанд, намози нафл доштанд, зикри Худо доштанд, таҳаҷҷуд доштанд, оби чашм доштанд. Дар як қисмати дигар уламо маҳшур карда мешаванд, ҷамъи зиёд, ва ҳукм мешавад аз ҷониби Парвардигор аввалан ба машоихи: «ادخلوا الجنة». Шайхову зоҳидову авлиёуллоҳ, шумо дохили ҷаннат шин, аввалан ба мо ҳукм мешавад. Ва гуфта мешавад барои аҳли илм, барои уламо, ки قف, шумо бестед. Барои чӣ? حتى تشفع للناس, ҳатто ки ин мардуми гунаҳгорро шумо шафоат кунед. Авлиёуллоҳ, машоихашон танҳову танҳо танҳо шайхову суфиё дохили ҷаннат мешаванд, аммо уламоро Аллоҳи Зулҷалол манъ мекунад. قف, мега, шумо исте, мега, حتى تشفع للناس, ҳатто ки мардуми гунаҳгора шафоат кунед, ки дохили ҷаннат шаванд, ки шафоати ахёр ҳақ аст, яъне шафоати пайғамбаро, шафоати уламо, шафоати сиддиқин, шафоати шаҳидҳое ки дар роҳи Худо шаҳид шудагӣ ҳастанд. Шафоати ино ҳақ ҳастанд. Ҳамун вақте шафоат мекунанд, ки Аллоҳи Зулҷалол бихоҳад. Дар ояи курсӣ дорем, ки «من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه». Ҳамон касоне ки من ذا الذی یشفع шафоат мекунанд الا باذنه, магар ба изни Парвардигор ӯ шафоат мекунанд. Ёра чӣ меган? Ахёр меган. Ва аз ҳама дар шафоати узмо насиби паямбари мо саллаллоҳу алайҳи васаллам мешавад, ки шафоати узмо мегӯянд, ки паямбари мо саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ҳазрати Одам то ба қиёмата шафоат мекунад ҳамара, на як қавми худша танҳо. Хуб, аввалан паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба умматш таъкид кард, ки олим бошин, уду олиман. Акн ҳама олим шуда наметавонад. Илм гирифтан кори осон нест. Олим шудан, мега, ба сӯзан чоҳ кандан аст. Ба сӯзан қати чӣ чоҳ мекунӣ? Мақсад, ҳамин хел мушкилот дорад, ҳама олим шуда наметавонад. Уду олиман ав мутааллиман. Агар олим шуда натонистем, паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мега, мутааллим шин. Мутааллим гуфта таълимгиранда, толиб илм шин. Мисли мо толиб илм ҳастем, аз як уламо мехоҳем як чиза бифаҳмем, китобҳоро мебинем, аз як кас пурсиш мекунем, ки аз як чизе огоҳӣ дошта бошем. Мутааллим инсон бояд то мурданша мутааллим бошад, то мурданша. Агар касе ки паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар боби мутааллимо мегӯяд, ки من اغبر قدماه في طلب العلم حرم الله تعالى جسده على النار. Ҳар касе ки ду қадамша ғуборолуд мекунад дар талаби илм, мақсад ҳамин ду қадам мезанаву таги пош ғуборолуд, чанголуд мешавад, ҳамин касе ду қадам барои талаби илм мезанад, Аллоҳ таоло ҷасади ӯро бар оташи дӯзах ҳаром мегардонад, ки толиб илм ин қадар фазилат дорад. Ҳатто як ҳадиси заиф ҳам ҳаст, ки агар як олим ё мутааллим ба як қишлоқ, ба як, масалан, ки деҳе гузар кунад, агар фақат аз байни қишлоқ бигзарад, уҷа нашина, на чой бихӯра, на нуну, на обу, на амри маъруфу наҳни мункар, ҳамин ба муҷарради фақат як гузаштанаш Худованд 40 рӯз азоби қабристони амро азобша бардошта мекунад. Фақат ба як гузаштани олим ё мутааллим ин қадар фазлу дараҷа дорад. Хоб, паямбар гуфт: олим бошен ё мутааллим бошен, толибилм бошен, ки толибилмӣ фазилате дорад, ки толибилмӣ маънош нест, ки фақат ҳамин кӯдак бошаву бача ёш бошад. Фарқ надорад, дар 80-у 90-ам ки бошӣ, бояд талаби илм дошта бошӣ. Ҳамин солое ки дарсҳо буду, озод буда, талаби илм мекардем, мусафедо 75-80 сола будан ё ман дарс мегуфтам. Ба чӣ хотир? Ҳар касе ки дар талаби илм агар дар ҳамон ҳолат аз дунё гузашта шавад, Худованд фариштае, мега, халқ мекунад дар қабрш, ки то рӯзи қиёмата дарсш медиҳад. Дигар на ҳисобу, на китобу. Анами чӣ қадар фазилат дорад толибилме, ки бояд ки толибилм бошем. Толибилм дуош мустаҷоб мешавад, ба шарте ки толибилми, албатта, ки ба тақво бошаву толибилми худопараст бошаву толибилме боша, ки, масалан, дар лақма эҳтиёт дошта бошав, намози шаб дошта бошаву гуноҳ кам кунав. Инамихел уду олиман ав мутааллиман. Сеюм, паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: ав мустамиан. Агар олим шуда натонистем, пас толибилм шед. Агар толибилмам ки шуда натонистем, дарсам ки гирифта натонистем, аз рӯзғору аз, масалан, дигар дигар корҳотон, мушкилотон, паямбар мега: мустамиан, шумо мустамиъ бишед. Мустамиъ гуфта гӯшкунандаи олимо. Гӯшкунандаи олимоам мисли олимо вали фазл, дараҷаи бузург дорад, ки имрӯз бисёре аз инами бародарон нақл мекунем, ӯ қасари кор надорем. Мебинӣ, як фосиқ, як фоҷира просмотрша дар интернет мебинӣ, миллионай, миллион, чанд миллион ҳамун як кори фисқи фуҷура тамошо мекунад, чанд миллион одам. Аммо як амри маъруфу наҳи мункар бошад, ки ҳам дунёш обод мешавад, ҳам охиратш обод мешавад. Ҳам ҳамин амри маъруфу наҳи мункар чӣ мегӯяд? Падарта эҳтиром кун, модарта эҳтиром кун, ҳамсарта эҳтиром кун, фарзандота тарбияи хуб кун, ҷинояткор наша, фосиқ наша, фоҷир наша. Ҳамин суханҳоро мебинӣ, чанд ҳазор, аммо дар фисқи фуҷур мебинӣ, миллион. Ҳамун аст, ки пештара бузургон мегуфтанд, ки дар ахири замон ҳамин хел рӯзҳову солҳое меояд, ки ҳазорҳо сум мета мардум дузаха мехараву дар як сум биҳишта намехарад. Ҳазорҳо сум дар дузаха мехараву Дар як сум биҳишта намехарад. Дар ахири замон бандо ҳамин хел дар байни бандо одамо пайдо мешавад. Имрӯз ки нигоҳ кунӣ, қариб он хел шудааст. Мустамеъ, касе ки гӯшкунандаи уламо боша, ҳаргиз хор намешавад. Ҳазрати бузургвор Мавлоно мегӯфт, ки ҳар ки аз олим гирезад дар ҷаҳон, ӯ зи давлат мегирезад, ин бидон. Касе ки аз олим мегирезад, ӯ аз хушбахтӣ мегирезад, ӯ аз давлат мегирезад, ӯ аз хайру баракат мегирезад. Нами ҳар ки ҷо ки бибинем, ин бародарое ки дӯстдори уламо ҳастанд, мисли бародармон акай Абдураҳмон Ворӣ, ки чӣ қадар уламоро дӯст медоранд, хонаш доим пур аз уламову ҳамин хонадон доим пури нушу неъмати хайру баракат аст. Ва чӣ хотир? Ҳар ки аз олим гирезад дар ҷаҳон, ӯ зи давлат мегирезад, он бидон. Аз олим гире, ху аз давлат мегирад. Бисёре аз бародари ҳастем, телефони савол метаҳанд, талоқи зан ё ки муртад мешавад ё чи. Мегӯяд: «Бародар, ту ин воқеае ки аз сарат гузаштааст, оё ягон олим қати ҳамнишинӣ дорӣ? Як нафар қати ту ҳамнишинӣ медоштӣ, кора намекардӣ, и гапа намегуфтӣ. Ягон бор дар масҷиди ҷумъа рафта, амри маъруф гӯш карда? Не». Вақте ки аз ҳамиё ки дур боша, баъд ин мусибати бало ба сарш омадан мегирад. Ин чи аст? Акнун сеюм чизе ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам амр кард, ав мустамиан. Ана ва чорум чизе ки ҳабиби худо саллаллоҳу алайҳи васалам амр кард, ки шумо аз ӯ бошед: агар олим шуданат, олим бишин, олим шуда натонистен, толиб илм бишин, агар толиб илм шуда натонистен, мустамеъ, гӯшкунандаи инҳо бишин. Гӯш кунин, ки онҳо аз куҷо гап мезананд: аз Худо, аз Пайғамбар, аз Қуръон, аз ҳадис, ки шумо амал кунед, роҳ аз шо фарқ кунед. Вақте ки инҳоро гӯш намекардагӣ одам боша, чӣ балову мусибатҳо да мезанад.